салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. хоб дар мавзӯи маҳкам шудани шабакаи ютуб дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. Бо диққат тамошо кунед ва ҳатман як дона лайк бимонед. агар нафарҳое ки бихоҳед бо мо бимонед, комментарияро бубинед, силкаи телеграм канали ма закрепит кардагӣ, бидроен ҳатман дар ҳамн телеграми ма подписатсия кунед. бениҳоят миннатдор мешавам. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо чӣ хеле ки хитон медонем, чанд қапеш дар Федератсияи Русия инстаграм кору фаъолият карданаш мисол аз кор монда буд ва боз оҳиста оҳиста мардум роҳша ёфтанд ба воситаи VPN бигем ҳози инстаграм истифода мебаранд дар Россия ва бо як қарори нав официални эълон карданд ки дар Федератсияи Русия шурӯъ карда аз моҳи сентябр YouTube маҳкам мешавад. яъне аз моҳи август аллакай коркуниш сист мешавад, дар чандин шаҳрҳои Русия бигем маҳкамшавиш ба назар расидан мегирад ва дар моҳи сентябр аллакай бояд ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия YouTube маҳкам карда шавад. ин официални аллакай нашр шид дар сайти газета рӯи Федератсияи Русия ва мо хостем ки ба ҳамин хотир як видео кунем, барои шумо хотиррасон кунем, чунки агар нафарҳое ки бисёртар дар муҳоҷират қарор доранд, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, мо медонем ки бисёри нафараш шабакаи ютуба истифода мебаранд ва ҳамин хотир мо барои шумо хостем ки ин чиза хотиррасон кунем. Ютуб танҳо дар Федератсияи Русия бояд ки маҳкам карда шавад. бо одамо метавонанд ба воситаи VPN бидроянд истифода баранд ё ки ба воситаи ягон программаи дигар умуман истифода бурдан метавонанд, лекин мумкин сист истифода карда шавад. ба ҳамин хотир мо хостем ки аз инҷа пас телеграми худмона камтар бақувват кунем ва дар телеграмам ҳар рӯз новостиёро мо партофтесем. метавонем ки дар уҷарам обуна бишем ва мақсад бо мо бимонед ҳамеша. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки ҳастад ҷавоб мегардонем. то ҳадди имкон бо диққат тамошо кунед то ба саволотон ҷавоб бигиред. як кас нависонда вақте гапа сар мекунӣ, сразу асли гапа гап зан, як соат лексия мехонӣ, подписатсия кунед ихеухе. маъқул нест тамошо накӣ. ин канали май чӣ хеле форам ма ҳамухе барномаро сар мекунам. як кас нависонда ассалому алайкум ака, патент ма 3 моҳ шид дорам, трудовой надорам, чӣ мешава ака? бояд ҳатман шумо патенти худтона уведомление кунед бо трудовой договортон ба МВДи Федератсияи Русия. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Соргон, мешава ки берегистратсия бигардем дар Россия ва патент ҳам накунем кор кунем? мутаассифона намешава. як чиза бидонем ки ҳар нафаре ки ба ҳар давлате сафар мекунад бояд қонун ва қоидаҳои ӯ давлата риоя кунад. мисол Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷие ки кору фаъолият мекунанд, гирифтани патент ва доштани регистратсияро ҳатмӣ донистагиаст ва ба ҳамин хотир вақте ки ба нияти кор сафар мекунед, ҳатман мақсад ҳам регистратсиятона туурӣ бикунед ва ҳам патент бигиред. як кас нависондаи салом акаҷон, ман дар 6 моҳ 3 то штраф кардам ва супоридам, ҳеҷ гап намешавад? илтимос ҷавоб диҳед. шаҳрванди хориҷӣ дар 1 сол агар зиёда аз 2 административни правонарушение бикунад, баъдан метавонанд ки запрет на въездаш кунанд. 1 сол дар назар доранд. як кас нависонда ассалому алайкум, ин қонун ба шаҳрвандони Россия низ дахл дорад? мо дина дар бораи як мавзӯе гап задем ва гуфтем ки ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия ягон мақсад бародаршона ё ягон касе ки кору фаъолият намекунад, хешовандошона мисол ё ҳамсарошона иҷозат наметиҳанд ки ба Русия сафар кунанд. дар ҳамин мавзӯъ савол додаем. нафарҳое ки шаҳрвандии Россияро доранд ба ӯ нафарҳо тааллуқ надорад. боз як каси дигар нависондае ки ту безор кардаӣ, ту кор надорӣ. хайр раст мо безор карда бошем, агар тамошо накунед видеоҳои моро, касе да маъқул нест, мо ҳеҷ каса маҷбур накардем ки канали мо бидроен тамошо кунем. як кас нависондаи додарҷон салом, ман мехоҳам кор кунам, аммо кори ба меҳнатам мувофиқ оилик бошад, дастгирӣ мекардед, ҳуҷҷатҳом ҳамаш соз, ман двойное гражданство дорам. дар мавзӯи кор дар Федератсияи Русия мутаассифона мо ягон бор тавсия надодем ва тавсиярам дода наметавонем, чунки ҳар чизеро ки шумо дар уҷа аз пеш мебинед, аз пеш мерем кор мекунем, ӯ дигарае. вақте ки мо ягон каса тавсия битем, ин дигарае.
ва ҳамин хотир худтон ҷои кор ёбен беҳтарин ва хубтар мешавад. Сомон нависондаи ака сертификат дошта бошед, проблема намешавад. Сертификат рафта имтиҳон супорида бошед ва гирифта бошем, ягон мушкилӣ намешавад дар вақти ҳуҷҷат супоридан барои гирифтани патент. Як кас нависонда ассалому алайкум ака, ман патент доштам, тамом шуд, якуни моҳ шуд, метавонам граница равам бо баргардам. Дар ҳолате ки шумо ба граница сафар кардане мешавед ва дар таможни контрол вақти мигратсиони картаи шуморо мебинану ва агар ки аз шумо патент пурсон нашаванд ки работа иммигратсиони картаит патентит кани гуфта напурсанд, ягон мушкилӣ намешавад ва боз метавонем баргардем. Дар ҳолате ки мепурсанд ва шумо пешниҳод ки кардан наметавонед ҳамин ҳуҷҷатҳои зарурира, дар ин ҳолат вероятност бисёртаре ки мақсад шуморо запрет навест кунанд. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, имрӯза видеомона ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.